Бардарҷонои ман, тамошо кунед, Hyundai Avante HD соли 2007, ҳуҷҷатош то охири сол будааст. 75 ҳазор сомон нарх гуфта, камтарак мегӯям, муомила дорад. Саб сафедак, хушрак, диска баллончош дар ҳолати хуб, кузовошам тозак, мошинча камбудӣ надорад. Бардар, диска баллончо на панав аст, корейский мотор 1.6 аз кардор. Бардаро, марҳамат, чӣ хеле ки бисёр ҳамин рӯзо мепурсед, Аванте дар кор, Аванте дар кор гуфта. Ана Аванте, чи хушрӯ, нархи арзон, нархи дастрас кати сарочини фурӯхта мешавад. Бардаро, комплектация средний, комплектация S, бампери охи парктроник дорад. Кожошо нигоҳ кунед, бардаро, чор подголовника, кожошам, бардари, хушрӯак гаст, ки чехолча мекашем, тамом. Мошин як даст гаштаги, таъриф карда истода, нехай бад нест. Мошинчани салонашам хушрӯак аст, пробегашам бисёр набудааст, 135 000 километр гаштагӣ будааст. Инамиха ҳолат дорад. Бардаро, марҳамат кунед, якта чехоли накидка мепартоед, тамом, дига ҳамаш қоидави аст. Ҳаст хелдоро, 75 000 мегӯям, боз камтарак муомила доштааст, ягон ҷои задагӣ не. Моторка, робка, ходовой, кондитсионер, ҳамаш мегӯям, 100% гарантияш гирифта истодам. Бардаро, биёед хати устодон, бинед, проверка кунед, маъқул кунед, гиред. Якта мониторчи Андроид намерасад там. Бардаро, чӣ гуфтед? На ҳаст хелдоро, любители Аванте HD, фикротон ҳатман нависед. Бардаро, лайка фаромӯш накунед, бо канали 72 теҷи бошед. Аз канали мо боз мошина арзон, дастрас, мошинчакҳои беҳтарин, беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай, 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 бай. У кого есть депортация, можно проверить через МФЦ за 500 рублей. Обращаться по номеру WhatsApp. Шкода че тамошо кунед, бардарона, срочно боз якта дигар Шкода Рапид, бардаро, фурӯхта мешавад. Солаш 2019 будааст, 2019, пробегашам кам. Ана мошина, бардаро, 88 ҳазор сомон розӣ кардем. Тонировка, ҳуҷҷатош бошад, агар 3 моҳи дигар бас, на 3 моҳ тонировка, 3 моҳ ҳуҷҷат дорад. Пробегаш таги 200 ҳазор гуфтам, аз мебинем пробегаш. Бардаро, ҳолаташ хушрак, нек, такси гаштагӣ нестем гуфта истодам. Нархашам нархи зур, мотор 1.6, экономичный, камрасход аст мошинча. Харидоро, марҳамат кунед, ин мошинчо қимат аст, 100 000 боло мемонем, дар хотиратон бошад. Диска баллончошам нав, кузовакошам тозак аст, ягон ҷош кор надоштааст. Шкода Рапид, бардаро, Шкода Рапид бардашт аз харидоро. Бардаро, 88 000 сом, срочно, боз мумкин камтар муомила дошта бошад. Ин мо худам арзон карда монем мошина. Ҳолати салон, салонашам чи хушрӯ, чехолакошам, чехолчакҳои хушрӯ кашидагиам, чороина, албатта, электропакет бошад. Бардаро, боз чӣ дорад? Сиденье ручной, кожаный руль, мультируль, салончошам чи хушрӯ, механика панҷтага будааст. Торпедачошам нигоҳ кунед, торпедошам хушрӯ. 237 000 будааст пробегаш, ягон ошибка надоштааст. Обогрев сиденье, климат контроль дорад. Бардаро, марҳамат кунед, ҳамиқа ҳолат дорад. Ҳаст харидору, бардаро, ба фикри шумо арзанда бошад ё не? Марҳамат, фикратон ҳатман нависед. Бардарои ман, лайка фаромӯш накунед, бо канали 72 теҷи бошед. Бардарои ман, бо боз метавонед мошинчаҳои арзон, дастрас, мошинакҳои беҳтарин, беҳтарин аз канали мо пайдо кунед. Бай, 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 бай. Аст мошин, нархи зур, мошинчаи хуб. Бардаро, нигоҳ кунед, ана боз ятаи дигар, срочно Вектра С, ани Опелча. Бардаро, бисёр мошинчаки хушрак аст, лекин медонед, барои чи нархошон арзон? Барои чи, бародаро? Ходовой, гапа ростша гап занем агар, аз сабаби мотораш, бардаро. Моторошон калон, мотори 2.2 кати, мотораш рости гап 2.2 хушрӯ нест, бардаро. Мотори надёжный, мотори мо ба мувофиқ нест мотор. Бардаро, ин мошинча ба ин додаре ки мо мотори легендарный 1.8 қабурға пафшида гирдам. Бардарои ман, хеле расход карда, барои ҳамин, бардаро, ранги астраҷӣ шудаги аст, ранги ашка шудаги аст ин мошин. Бардарои ман, дигар кузоваш кушоди, хушрӯ, зур аст. Мотори, бардаро, 1.8 Зафироб мешинад ку, аз ҳамон мотори 1.8 пафтаги. Дигар мошинча, бардарои ман, мегиред, фақат ҳай мекунед, мегардед, дигар камбуди уже надорад. Бардаро, марҳамат, срочно 45 ҳазор сом мемонем, нархи хуб, ҳуҷҷатош то моҳи январ, бардаро, утилизация дорад, то моҳи феврал аст, утилизация дорад. 45 ҳазор сомон, боз муомила дорад. Диска баллончош нав, кузовошам тоза, шторкачошам бас, комплектация зур аст. Вақте боша, нигоҳ кунед, бардаро, Опел Вектра С мегӯянд. На беҳад меки даринаш кушоди, хушрӯ аст мошина. Мошинча зур аст. На ҳолати салон, оҳо, кожаный салон будааст, салона люкс аст, мебели салон, шторка дорад, задний дефлектор дорад, коробка механика, сиденье бо лифт будааст. Опел комфорта бинед, сиденье лифт бо память сиденье ҳам доштааст, круиз контроль доштааст. Бародаро, ина торчоша бинед, механика, торпедоша нигоҳ кунед, обогрев сиденье ҳам дорад. Пробег 260 ҳазор километр гаштаги аст. Марҳамат, бародаро, ина 45 ҳазор сомон, ҳолаташ хушрӯ, на хадо, ягон камбудӣ надорад гуфта истоданд. Ҳаст хелдоро, бародаро, ана ин вариант барои шумо чӣ хел аст? Бародарои ман, марҳамат кунед, фикратона ҳатман нависед. Бародарҷонон, лайка фаромӯш накунед, ба дӯстдорони Опел ҳатман равон кунед. На чӣ хел аст, бародаро? 45 ҳазор сом, нархи хуб аст, комплектация дида, чӣ хел хушрӯак аст, бародаро. Мошинча бародарои ман касе гирад агар боварӣ дорам ки бародарои ман роҳат карда ҳай карда мегардад. Якта камбудӣ дошт ки кам-кам мисол ғам медод проблеми мотораш буд ин мошина бародаро. Мотораш алиш кардиан, лекин зур фикр кардиан бародаро. Кори зур кардиан. Ин аку мотор кати бародаро ба ҳузур бехавотир гаштан мегирам. Барои бародарои ман марҳамат кунед. Ташаккур зиёд барои лайку дастгириятон. Бо канали 72 бай TJ бошед. Бай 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 аст мошинча. Бародарои ман дӯстдорони Toyota Land Cruiser Prado. Аз хайр дору бародарои ман марҳамат. Боз ятаи дигар Toyota Land Cruiser соли 2021 будааст бародаро. Европа 3.0 дизел беҳад тоза хушрӯяк аст. Вагони нав аз Европа омадагӣ аст бародаро. Растамошка утилизация доштааст тамом. Ана ҳама ҷош родной краска, камераи 360 градуса, пешош радар бародаро. Ҳама наворота дорад. Нигоҳ кунед баллонои Мишлен. Мошин ҳолаташ беҳад хушрӯяк аст. 40 000 километр родной пробег катид. Нигоҳ кунед бародаро чӣ хушрӯяк аст. Се қатора будааст. Аз хайр даро. Срочно нархша 469 000 сомон фиристодам, боз муомила доштааст. Ана нигоҳ кунед чӣ салонош тоза бародаро. Напанам аст мошинча ки пачка. Ақибош климат-контроль, задний обогрев ам, кожошам свежий, бесключевой доступ дорад, сиденье лифт. Дидед бародароня, сиденье лифт боз чӣ дорад? 46 000 на пробегаш, родной пробеги худаш аст. Монитор дорад. Хуб, климат-контроль, старт-стоп, ҳама обогрев, вентиляция, се режим вождения, ҳама наворотош будааст бародарои ман. Аз хайр дору бародаро. Ана ин мошинча барои шумо ина бай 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 аст ки тозагиша бинед. Ин хел мошини тоза бародаро слишком редко мешавад. Барои ҳамин харидоро бошед агар марҳамат кунед. Срочно 469 000 сомон муомила дорад, камтар арзон карда мешавад. Чӣ хел аст бародарои ман, марҳамат фикратон ҳатман нависед бародарҷону, лайку фаромӯш накунед, бо канали 72 TJ бошед. Аз канали мо боз мошина арзон дастрас, мошинчакҳои беҳтарин беҳтарин метавонед пайдо кунед. Срочно бай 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 аст ки просто аз любителои Land Cruiser Prado бародаро аз шумо дастгирӣ як як лайк ҳатман бо дӯстон равон кунед. Бародарҷонои ман дӯстдорони BMW шумо тамошо кунед. Эй, нарха нигоҳ кунед, нарха бародаро. Не, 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 F10 GC кадаги, F90 кадаги нест бародаро. Ин бародарои ман оригинал GC аз соли 2018 аст бародарҷонои ман. Полный неки бо бодикити 2021 кадагиан, хулас рестайлинг кардаги ҳастанд. 528 ай бародаро. Мотор 2 литраи twin turbo бензин. Мошинча американка, ҳолаташ хушрӯяк аст. Нарха бародаро 220 000 сомон гуфта истода будам, гуфтем не арзон монем. Срочно 199 000 сомон бародарои ман бардоред. Нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯяк аст охе. Ин бародаро F10 GC, GC дореса рейс кардагиам. Ана ҳолаташ хушрӯяк аст неки чётко аст мошинча. Рости гап маъқул шуд. Тонировка ҳуҷҷатош бародарҷони ман солона будааст бо ина. Тонировка ҳуҷҷатош бародарои ман солона. Дига чӣ то мефурад? Як сол роҳат карда ҳай карда мегардед. Диска баллончош хушрӯ, кузовҳошам тозаак аст. Ақибоша нигоҳ мекунем. Нигоҳ кунед чӣ хушрӯяк аст бародарои ман. Ҳаст хайр дору бародаро, марҳамат кунед. Дин якта дизелашам мондам GC арзон буду, неки бародаро вай лакшери буд, комплектатсияш мисол простойтар. Ана ин бародаро бензинам бошад, неки дерзкий часп мошинча. Нархи F10 ҳолати салон, кожаный салон, светлый салон, подсветка чошам аст бародаро, салон чош тозаак аст бародаро. Бесключевой доступ дорад, сиденье лифт, luxury line будааст бародарои ман ина. Неки полный бодикит кадаги хушрӯяк омадаги аст. Ана винко 2018 гуфтам, 17 моҳи 06 будааст. Сиденьечоша бинед чӣ хушрӯ, сиденьёи М-ники. Сиденьёш хушрӯ. Пробегаша бародарои ман мемонем описание ба ҳатман. Кожаный руль, мультируль, задний камера, проекция дорад, се-чор режим вождения, обогрев сидений, старт-стоп, автостоп. Акустикаш Harman Kardon будааст бародарои. Нигоҳ кунед. Аз хайр дору бародарои ман, марҳамат барои шумо. Чӣ хел аст бародарҷоно? Ба шумо ҳам маъқул шуд ё не? Марҳамат фикротон нависед, лайка фаромӯш накунед, бо канали 72 TJ бошед. Аз канали мо боз мошинакҳои арзон дастрас. Нигоҳ кунед мошинамона. Боз мошинаҳои хушрӯ хушрӯ метавонед пайдо кунед бародарои ман. Бай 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 час мошина. Касе гирад неки бародарои ман, боварӣ дорам бурд мекунад. Бачакҳо ёш мошинча барои шумо ина. Ана ин навбати F10 4 4 аст. Бародарҷони ман тамошо кунед. Дар шаҳри Истаравшан хондаи санъат 2011 сол соҳибашон нархша 95 000 сомон гуфтанд, розӣ кардем 90 000 сомон. Тамошо кунед, латиску балонаш бениҳоят хуб, кузовҳои сабз сафедак, тонировкаи 50% дорад. Лати қафоша мебинем, кузовҳош ягон ҷой задагӣ надорад, мегӯянд соҳибашон. Тамошо кунед ҳолати салонаша, кожаош дар беҳтарин ҳолат, ягон ҷош кандагӣ даридагӣ надорад. Болош панорама, люк ҳам доштааст. Задний обогрев сиденья ҳам доштааст. Ҳолати салони пеша тамошо кунед. 4 оина электро, сиденьяш лифт, пробегаш бошад 193 000. Двухзонный климат-контроль, коробкаш албатта ки автомат, торпедоашро бинед, ягон ҷош кор надорад. Мультирули дутарафа ҳам доштааст. Мошин Корея аст, бародарҷоно. Авиометраж 2, бензини холӣ. Тамошо кунед, ба нархаш арзанда аст ё не, дар комментария нависед, лайкро фаромӯш накунед, ба дӯстонатон равона кунед. Боз мошинои арзон арзон аз канали мо дастрас карда метавонед. Дар ҷонои ман тамошо кунед, дар шаҳри Истаравшан Хундай Соната авиомотораш 2 гибрид, ҳуҷҷатҳои солона, соҳибашон нақша 125 000 сомон гуфтан, розӣ кардем 117 000 сомон. Тамошо мекунем. 2015 сол аст, соҳибашон мегӯянд ки нав даромадагии худома ягон хел гаштагӣ не, 4 диски балони нав дорад, кузоваш ягон ҷош кор надорад. Тамошо кунед, дар беҳтарин ҳолат мошин қарор дорад. Диди қафош, ҳолати салонашро тамошо мекунем. Ба нархаш арзанда аст ё не, дар комментария нависед, лайкро фаромӯш накунед. Боз мошинои арзон арзон аз канали мо дастрас карда метавонед ва дӯстонатон равона. Ана ин мошинча нигоҳ кунед, чӣ мошин аст, ки медонад? Хай аз пешониш маълум ки BYD аст. Не ки бародарои ман, ин BYD Son Plus аст. Son Plus, не ки Son Plus бародар тамом дигар хел аст, гуфтам чӣ хел бо наваш. Ин бародаро соли 2025 моҳи 08 аст, модели 2026 мешавад ин моделашон. Барои ҳамин бародаро тамом кузоваш дигар чиз аст ин бародаро. Ҳамаи ҷош полни фарқ мекунад. Ана солаш бародаро гуфтем запас ход 605 километр будааст бародаро, не ки дизайнаш беҳад хушрак омадагӣ аст бародаро, дизайнашро гап надорам. Пешош ба майта багаж дорад, пешаш ба ақибаш ба багаж дорад. Ранги мошинои европейский шудагӣ аст. Тесла, ина мошини ман Volvo, пешаш ба багаж дорад, камтар тағорача дорад. Ина ҳама хел шудааст. Камераи 360 градус аст. Сетша нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ. Нардогрей аст ин свет, фикр свети нардогрей, бале, бале. Нигоҳ кунед чӣ чётки стопои ақибаша бинед, дизайнаш хеле омадааст. Стопои ақибаш ҳам бисёр хушрӯак аст. Хулас нархаш бошад бародаро 250 000 сомон гуфта истода будам, гуфтем не арзонтар монем, ҳаракат карда охири нарх без торг 245 000 сомон розӣ кардем бародаро. Кани як бор бинед, кани чӣ хел аст, 245 000 сомон арзанда аст ё ин ки не. Диска балончаша бинед чӣ дизайнаш, ҳолати салона нигоҳ кунед, панорама беҳад кушода ки хушрӯ. Ана инҷош бародарҷонои ман чи фишалка доштааст. Бесключевой доступ, датчик слепых зон, сиденье, лифт. Салонашам тамом дигар хел аст. Ана ин салонаш бародаро. Салончашам беҳад хушрӯак аст. Монитори калон, кожаный рул, мультирул, ана рулчош полукруглый, беспроводной зарядка, старт-стопаш дар инҷо, подсветкачош ҳама салонаша. Инҷа монитор бошадан, не инҷа монитор гуфтам, монитор аст, ранги липмоторс. Хулас бародаро, ин ҳамиқа ҳолат дорад мошинча. Ҳаст хер дорена. Бай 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 бай. Чӣ аст мошин? Срочный фурӯхта мешавад, марҳамат успеть кунед бародаро. Яке маъқул шуд ба ман. Чӣ хел аст бародарои ман, ба шумо модели нави Son Plus маъқул шуд ё не? Фикротон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед бародаро. Бо канали Автодубай таҷриб бошед. Аз канали мо боз мошинои арзон дастрас, мошинаҳои беҳтарин беҳтарин метавонед ҳама рӯза тамошо кунед, пайдо кунед. Ташаккур зиёд. Бародарҷонои ман, шумо тамошо кунед. Дӯстдорони Mercedes-Benz, боз ята дигар бародаро барои шумо ки 6.3 шаёфтага. Ин мотор бародарои ман мотори 6.3 кати AMG аст, ин мошини халиҷӣ. Ана ин мошинча бародарҷонои ман ML аст. ML бо дикти GL кати. Хуб, ҳолаташ бардарҷонои ман, ҳолаташ хушрӯяк аст, не ки бад нест, камбудӣ надорад. Тонировка ҳуҷҷатош бардарҷоно ба фикрам ягон ҳафта пас тамом мешудааст. Барои ҳамин бардарои ман ҳуҷҷатош не, танҳо тонировкаш тамом мешавад. Бардаро барои 210 000 додам. Срочно 195 000 сом розӣ кардем бардаро. Мошинча хушрӯяк аст, камбудӣ надорад, задагӣ надорад бардаро. 195 000 сом бо тонировкаша солона мегузаронам метиҳам бардаро. Мотор, коробка, ходовой, любой ҷош гарантия якта бо бардаро маслашам полный аз шоти худашон алиш мекунам метиҳам. Худашон замин мешавад. Ина бардарҷоно варианти зур аст. Саб сафедак трёхкомпонентный дискачош шавем, дискош балонош нам, дискош равай бас рогатка. Бал диско маслаша меган нав алиш кардем, худашон замин масла кор мекунам. Барои ҳамин маслаша гуфтам алиш мекунам метиҳам ки алиш кардагӣ биям бардаро. Маслаша нав алиш кардагӣ мегӯянд. Нигоҳ кунед кузовош чӣ хушрӯяк аст. 6-3 аст охи бардаро ино. Не ки овозам дорад, як вихлоб дорад бардаро. Овозаш бисёр баланда ки хушрӯ аст, не ки бардаро овоза мо медонед. Овоза чӣ намекунем, овоза нишон наметем, барои ки шаб шудагааст, нороҳат накунем мардума. Ин шилдикчои AMG, салонаш сурх, мониторчошам будааст, панорама, шторкачошам аст, акустикаш Bang Olufsen будааст бардаро, акустикаи беҳад зур аст, акустикаи бардаро зури зур аст. Дарош ба фикрам доводчик не надор, ин доштааст, дидед, ҳо навороташ ба гап надорам, дарош доводчик доштааст. AMG мошин халиҷи Дубай 2014 бардаро. Салона нигоҳ кунед чӣ хушрӯ, кожоша бинед чӣ хушрӯяк аст бардаро. Ина инаш аз чӣ бошад нафаҳмидам, аз ягон турбо ягон чиш бошад, аз турбина мешуд датчики агар хато накунем. Лабавояш трещин доштааст, безиби коро бинед, боз як бор заводить мекунед. Хуб, подстаканникош гарму хунук мекунад, обогрев сидений, вентиляция сидений дорад. Мониторчоша нигоҳ кунед, қани заводить, вах, овоза бинед. Максималка 320 километр час. Дидед бардар, тоза чиста AMG бардарои ман. Марҳамат, 195 000 нархи хуб, фикр мекунам нархи беҳтарин монда истодем ё не. Пробегаш чанд бошад? Пробегаша бинем кани, пробегаш чандта гаштагӣ? 219 000 километр гаштагӣ. Бас родной пробег мегӯям 219 000 километр. Чӣ хеле аст бардарҷонои ман, марҳамат кунед. Ҳаст хайр доро, срочно фикротон наисед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай ТЖ бошед. Аз канали мо боз мошинаи арзон дастрас, мошинчакҳои беҳтарин беҳтарин метавонед пайдо кунед. Бай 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 аз.